ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворо оғоз мекунем. бародарони наздики мо мағозаи либосҳои мардона бо номи Саҳоба кушоданд, ки дар он ҷо барои муштариёни худ танҳо либосҳои босифатро бо нархи дастрас пешкаш мекунанд ва онҳо либосҳои даркории шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон равон мекунанд. ин реклама нест дӯстон, ин тавсияи мо ба шумо аст. чунки агар шумо аз ин мағоза ягон либос харида аз номи канали мо паҳлавон теҷа гап занен, пас онҳо шуморо боз бепул ҳиҷома мекунанд. барои ин чиз худи ман кафолат медиҳам, ки шуморо ҳиҷомаи бепул мекунанд. агар ки аз номи канали паҳлавон гап занен, шумо метавонед либосҳои мағозаи Саҳобаро дар телеграм канали онҳо бинен ва чизе ки ба шумо махкул мешавад ба онҳо муроҷиат кунед ва дар кӯтоҳтарин муддат онҳо либосҳои шуморо оварда мерасонанд. ссилкаи мағозаи Саҳоба дар якум комментарий закрепитшуда. оғоз мекунем аз эълони калони Лоиқ Раҷабов. шаби гузашта баъди муҳориба журналистҳо аз ӯ пурсиданд ки ту дар PFL 2 маротиба барои $1 миллион ҷангида будӣ, а ҳозир бошад дар якум муҳорибаи турнир, яъне дар поёнтарин муҳориба иштирок кардӣ. ин чизро ту чӣ гуна қабул мекунӣ? ва Лоиқ чунин ҷавоб дод: шумо ҳайрон нашавен, чунки вақте ки ман дар PFL баромад мекардам, дар он ҷо низ аз поён, яъне аз пастиҳо оғоз кардам. бо чунин шароитҳо имрӯз шумо маро дар ин ҷо дар якум муҳориба диден ва ман фикр мекунам ки баъди якчанд муддат шумо маро дар муҳорибаҳои асосии турнир мебинен. ман ин чизро ба шумо ваъда медиҳам. чеҳраи маро дар ёд гирен. ман дар муҳорибаҳои асосӣ меҷангам ва ман дар он ҷо бо ҷангуарони хуб, бо ҷангуарони беҳтарин меҷангам ва онҳоро шикаст медиҳам, гуфтааст Раҷабов. бале дӯстон, дар ҳақиқат Лоиқ муҳорибаҳои хеле дурахшон нишон медиҳад ва чӣ гуна ки мо медонем ба UFC чунин ҷангуарон писанданд. ва боз Лоиқ дар Амрико фанбазаи худро дорад, чунки 2 маротиба финалисти PFL шудааст ва ӯро аз рӯи муҳорибаҳои дурахшонаш бисёриҳо мешиносанд. аз ҳамин сабаб ӯ ҳамаи имкониятро дорад то ин ки дар ояндаи наздик дар муҳорибаҳои асосии турнир баромад кунад. аммо боша ба ӯ танҳо муваффақият орзумандем. ҳозир боша биён муроҷиати дигар варзигари тоҷик Муҳаммад Наимовро гӯш мекунем, ки ӯ ба мухлисони худ муроҷиати хеле эҳсосотӣ кард. Тоҷикистон ташаккури зиёд. ман рости гап камтар эмоционал нем, падар модар ман ёд кардам камтар. а так алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, ҳар як чизе ки Аллоҳ дод ӯ неъматай, агар надод ӯ ҳикматай. ман то охирам мерам. мана мегӯям ки ту камакак харизматичный будӣ, хита гум кардӣ. не, ман просто камтар падар модар ман ёд кардам. 8 солай дар ҳамин чиз, барои ҳамин орзу ман дурай ватан зиндагӣ дорам. ман иншоалло ман мерам, ман як баробара дар ин раҳ мешканам. Let's go! чемпиони UFC дар вазни сабук Ислам Махачев гуфт ки киро рақиби навбатии худ дидан мехоҳад. умедворам ки Бенил Дарио Чарлз Оливераро шикаст медиҳад, чунки ман аллакай Оливераро шикаст додагиам ва ба ман визафҳои нав дар кор аст. Дариуш ҳам дар стойка ва ҳам дар замин малакаҳои хуб дорад. ӯ гӯштин гирифта метонад. барои ҳамин ин муҳорибаи хуб мешавад. аммо агар ки Оливера ғолиб шавад, баромади хуб нишон диҳад, шояд ки рақиби навбатии ман ӯ шавад. ана оиди Конор ва Чендлер боша, пас онҳо ҳардуяшон боақланд. Конор худаш Чендлерро интихоб кард, а Чендлер боша дар муҳорибаҳои охирони худ қасдан бой дод. чунки агар ки ӯ дар 2-3 муҳориба ғолиб мешуд, муҳориба бо Конор ягон вақт баргузор намегардид. ман фикр мекунам ки Чендлер дар муҳорибаҳои охирони худ қасдан бой дод. ӯ ба монанди девонаҳо ҷангид, гӯё ки дар кӯча ҷангида истодааст ва дар натиҷа чизеро ки мехост соҳиб шуд, яъне муҳориба бо Конор. Конор сазовори муҳорибаи унвонӣ нест, ҳатто агар ки Чендлерро шикаст диҳад. аммо агар ки UFC муҳорибаи ӯро бо ман дидан хоҳанд, пас чаро ки не, пулҳои калон ба даст меорем. худи ҳозир ман аз тарафи UFC занги телефонӣ интизорам. вақте ки онҳо ба ман занг зада рақиб медиҳанд, ман тайёр мешам, гуфтааст Махачев. дӯстон, фикр мекунам ки айни замон Махачев кори дуруст карда истодааст. чӣ гуна ки мебинем ӯ омодааст ки зидди любой ҷангвар ба муҳориба барояд ва ин чиз хеле хуб аст ва ӯ барои худ рақиб интихоб намекунад. худи шумо киро рақиби навбатии Ислам Махачев дидан мехостен? метавонед фикротонро нависен. мо боша мегузарем ба дигар хабар. дар навори гузашта мо пулҳои коркардаи Лоиқ Раҷабов ва рақиби ӯ Эстебан Рибойчро ба шумо нишон додем. ҳозир боша оиди пулҳои коркардаи ҷангуарони асосии турнир гап мезанем. пулҳои коркардаи Ҷон Ҷонс $7 миллион, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Сирил Гамбоша $1 200,000.
пулҳои коркардаи Алекса Грассо $242,000, пулҳои коркардаи рақиби ӯ Валентина Шевченко боша $542,000, пулҳои коркардаи Шавқат Раҳмонов $171,000, пулҳои коркардаи рақиби ӯ Ҷефф Нил боша $101,000. Дӯстон, ин чиз расман нест, балки эҳтимол аст. Аниқ онҳо чанд қадар пул кор карданд ҳеҷ кас намедонад. чунки UFC чанд сол шуд ки намегӯяд. пеш UFC мегуфт ки ҷангоро чанд пулӣ ба даст оварданд. ҳозир боша онҳо ин чизро намегӯянд. аз ҳамин сабаб ҳар сомона ҳар гуна ҳисоб мекунад. аммо тақрибан онҳо ана ҳамин қадар пул кор карданд. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавен, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.